роза кобирова бо офаридани нақши Лола дар филми «Ман бо духтаре вохӯрдам» якбора дар дили миллионҳо тамошобин ҷой гирифт ва барои духтарон мояи тақлид шуд. Разбила сердце мне, покой взяла. аксари занони фаъоли тоҷик баъд аз анҷоми ҷанги дуввуми ҷаҳонӣ мисли Лола мепӯшиданду худро ором медоданд. ҳар зани зери синни 60-70 ва таҳсилдидаи тоҷик дар албоми аксҳои ҷавонияш ҳатман аксе бо чунин ороиши мӯй дорад. биби Шарифа Ҳакимова омӯзгори 70-солаи яке аз мактабҳои шаҳр аст. ӯ мегӯяд дар он замон ҳамеша дар чорабиниву идҳо мӯйҳоро дар гирди тоқӣ ором медоданд. мӯи ман то қариб 1.5 метр дароз буд. ман доимо ба пилик мегӯянд пахта када ё дутта када мегаштам. оҳиста оҳиста бо ҳамроҳи ҳамкурсонам мо ина тоқӣ гирди сар мегӯям. ҳатто ман бо дигар меҳмоное ки аз дигар ҷо меомаданд ба ин либосҳои мо ҳавас карда сурат гирифтагӣ будем. биби Шарифа то имрӯз тоқиҳои худ ва куртаҳои атласи чокдорашро ҳифз кардааст. тоқия мепӯштим, ана тоқия мепӯштиму мана ҳақозур мӯйҳок нест, мана ана мана хеб мекардем, ороиш медодем, ана мехеб мебастем, ҳатто ҳам куртои афрасонам аст. шоираи Раҳимҷон мегӯяд вақте хурд буд ҳамеша ҳаваси ороиши мӯю тарзи либоспӯшии модарашро мехӯрд. модари ман ки дар мактаби миёна муаллима буданд, ҳар рӯз ба дарс, яъне дар муҳити музофот ҳам ҳар рӯз ба дарс бо ана ҳамун тоқӣ, бо ана ҳамун ороишоти мӯй, бо ана ҳамун либосҳои яъне ки зебандаву хушрӯву хушгил мерафтанд ва ҳатто дар муҳити деҳам фикр мекунам зеботарин зан модари ман буд бо либоси худаш. бо носталҷӣ ба фарҳанги гузашта ки ҳоло дар ҷомеаи тоҷик рушд мекунад, духтарон мехоҳанд мӯйҳои худро ба чунин шакл оро диҳанд. агар ки аввал мисол як намуди бофтан буд, ҳозир даҳҳо намуди бофтан ҳаст ва бисёр арӯсон якум рӯзи тӯй, якум рӯзи шаби ақди никоҳ, якум аввал мебиёнд ороиша бо тоқӣ мекунанд. обязательно ҳатмист. биби Шарифа Ҳакимова, яке аз ҷавонони хушсалиқаи солҳои 80 ҳам мегӯяд, бо дидани духтароне бо куртаҳои кӯтоҳи атласу тоқӣ ва гесувони оро додашуда дар хиёбонҳои пойтахт душанбеи зебои солҳои ҷавонии худро ёд меораду хеле хушҳол мешавад.